дар шаҳри Кунибодон дар бозори фаровон гум шудааст. Паспорт бо карти миллӣ гум шудааст. Ҷумаева Малика 21 октябри 1991. Касе ки дарёфта бошад, марҳамат бо ин рақам занг занед: 98 500 30 47. ин паспорт дар бозори фаровон гум шудааст. Боз як бор дига гуфта мегузарам, дар шаҳри Кунибодон дар бозори фаровон паспорт бо корти миллӣ гум шудааст. Ҷумаева Малика 21 октябри 1991 зодаи шаҳри Кунибодон ҳастанд. 98 500 30 47. касе ки дарёфта ба ҳамин номер занг зананд ё ки ба студияи мо оварда расонанд. Аз шумо бахшиш нороҳат карда бошам. ба ҳамаатон раҳмати калон.